Суннатулло Ибозода корманди муассисаи давлатии планетаре ба номи Абумаҳмуд Хуҷандӣ имсол дар озмуни ҷумҳуравии илм, фуруғи маърифат сазовори ҷойи дуюм гардид. Номбурда дар ин озмуни бонуфуз дар номинатсияи физика ва астрономия ширкат варзидааст. Суннатулло Ибозода ки донишҷӯи донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров мебошад, бо муассисаҳои таълимӣ ҳамкорӣ дошта мехоҳад дар ҷодаи интихоб кардааш ба дастовардҳои илмӣ мушарраф гардад. ӯ мегӯяд ки баргузории чунин озмунҳои ҷумҳуравӣ наврасону ҷавононро ба омӯзиш ва машғул шудан ба корҳои илмӣ ҳавасманд намудааст. این آزمون خیلی یک آزمون بانفوذ است. در آن شماری زیادی دانشجویان، خوانندگان و نماینده‌های کسب و کار گوناگون اشتراک میکنند و برای صیقل دادن دانش مهارتی که ما داریم خیلی کمکی خود را میرسانند. در آینده من میخوام باز هم دانش خود را مکمل نمایم و در همین ساحه فیزیک و استرونومیا با کارهای علمی مشغول شوم و اینچنین خوانندگان را با چنین آزمون المپیادها تیار نمایم. дар муассисаи давлатии планетаре ба номи Абумаҳмуд Хуҷандӣ барои фаъолияти мутахассисони ҷавон шароити зарурӣ фароҳам оварда шудааст. дастоварди Суннатулло Ибозодаро ҳамкорон натиҷаи кӯшиш ва азму талошҳояш медонанд. қобили зикр аст ки озмуни ҷумҳуравии илм, фуруғи маърифат бо ибтикори пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тӯли 5 сол мешавад ки баргузор мегардад. баргузории ин озмун барои ҷалби таваҷҷӯҳи наврасону ҷавонон ба омӯзиши илмҳои дақиқ замина фароҳам овард. боиси ифтихор аст ки имрӯз ҷавонони мо дар озмунҳои гуногун дар миқёси ҷумҳурӣ иштирок мекунанд. махсусан ҳамкори бисёр хуби мо, ҳамкори донишманди мо Суннатулло Ибозода ки имрӯз дар сатҳи ҷумҳуриявӣ мақоми дуввумро аз озмуни илм, фуруғи маърифат ба даст оварданд. واقعا آزمون علم فروغ معرفت مساعدت میکند که جوانهای ما بیشتر به سمت علمهای دقیق ریاضی میل کنند و برای پیشرفت و برای انکشاف و برای بلند گشتن ذوق دیگر خواننده ها مساعدت کنند. Суннатулло Ибозода ғолиби даври ниҳоии озмуни ҷумҳуравии илм, фуруғи маърифат дар пеши худ мақсад гузоштааст ки дар баробари машғул шудан ба омӯзиш наврасонро барои иштирок дар озмуни олимпиадаҳо омода месозад. ба назари ин ҷавони донишманд омӯзиши амиқи илмҳои дақиқ барои ҳар нафар равзанаи муваффақиятро боз мекунад.